ассалому алайкум, ҳамватанони азизу гиромӣ, падарону модарон, хоҳарон, додарони азиз, шунавандагон, ба ҳамаатон иди қурбон муборак. гуфтаниам ки парвардигор илоҳо хайроти ману шумо ба даргоҳаш қабул кунад, некии ману шуморо қабул кунад ба даргоҳаш, намози мо ба даргоҳаш қабул кунад, ҳаҷҷи мо ба даргоҳаш қабул кунад. худованд гузар кунад аз гуноҳҳои имрӯзаю ояндаю гузаштаи мо. парвардигор худаш мағфират кунад падару модари ману шуморо. парвардигор илоҳо дар дили якдигарамо меҳри ин ватандӯстию меҳри якдигара зиёд кунад, оромия дар ватани мо зиёд кунад, ободия, пешравия, фарзандҳои ин миллата парвардигор тавоно кунад. орзу дорам ки ҳар якатон ба умеди орзуотон расетон. дар ҳамин рӯзи ид ба шумо гуфтидиам ки идатон муборак, ба аҳли оилаи шумо идатон муборак, хонаи шумо ҳамавақт ҳамин хел ид бошад, ҳаёти шумо ҳамавақт ҳамин хел хушбахтӣ бошад, хурсандӣ бошад. парвардигор оромия дар давлати мо зиёд кунаду шахсҳои тавонои ин миллата зиёд кунад ки дар тамоми дунё вақте ки номи тоҷика мегаранд мардум фахр кунанд. иди қурбон муборак.